чӣ тавр духия интихоб кардан мумкин аст, то есть парфюмерия интихоб кардан мумкин аст. Аксарият как бы мегиранд ёки крышкаша бӯй мекунанд, ёки дозатра бӯй мекунанд, но дар инҷа аллакай верхние ноты, то есть худи сохтори парфюмерия ба се тақсим мешавад. Парфюма барои чӣ мегӯянд, ки парфюма гӯш мекунанд, то есть бӯй намекунанду гӯш мекунанд, чунки вай аз нотаҳо иборат аст. Хоб сохтораш верхние ноты и средние ноты, ёки ноты сердца меноманд, и базовые ноты, там где вот этот вот шлейф. Хоб анамин се қабат аст. Ва вақте ки бӯй мекунанд, ин уже бӯи чӣ ки ман гуфтам, бӯи аввалаш ҳаст, бӯи верхние ноте, ки ин испаряция шуда мебаравад ва бисёртар бӯи спирт медиҳад. Барои интихоби дуруст духтарон мо аз блотер истифода мебарем. Метавонем аз салфетка ёки просто там картонча буремон. Хоб анам хеле раста, яъне 10 сантиметр дар блотер мепошем и меистем. Хоб анам хел и ҳозир бӯи спирт карда истодааст. Ин верхние ноты. Хоб ин спирт бояд растворяться шавад, то есть паруканда шуда мебаравад ва бӯи асосии ноты сердце мемонад. Ва ана ҳамин бӯи асосие, ки ба шумо писанд меояд ё ин ки не. Ва дар ҳамин ҷа ноты сердце мемонад, где-то мумкин 15-20 дақиқа ана ҳамин бӯи асосие аст. Ва вақте ки шумо шамол гузаронда, вот этот вот шлейф вақте ки ба шумо маъқул шуд, значит как бы шумо ҳамон парфюма интихоб карда метавонед. Дигар метод ин метавонед гиред бокал, вот такой бокал, ва ҳатман духия як бор как бы стряхиваем, то есть меҷунбонем гӯем, вот, и дар нажма мепошем. Хоб и опять-таки камакак шамол дода, и вақте ки боз верхние ноты испарят мешавад, то есть пароканда мешавад спирт ва бӯи асосиш ки монд, тогда шумо метавонед парфюматон истифода баред. Роҳи дигар ин анамин кафи даст аст, аз ҳама как бы баяшу. Хай дар инҷа боз ҳам ки пӯст жирни сухоям боз яке дар дастам ифлос бошад, қати бактерияҳо, молекулаҳо вай мешаванд. Тоже хай правильно как бы бӯй медиҳаду, но прям доим как бы бӯй карданам анами хеле мешакем, камакак молекулаҳои сохтораша мешканем и бӯй мекунем. Но опять-таки ҳолам бӯи спирт аст, мо бояд ждат кунем ки 15-20 дақиқа вақт гузараду ва бӯи асосия мефаҳмед. Ва барои фаҳмидани прям шлейф, то есть аз вақте ки шумо гузаштед чӣ гуна бӯй мемонад, шумо обычно там примолака мегиред, парфюма мепошед, так вот мепошед, хоб, и тоже ждат мекунед ки кае ки верхни ното испаряться мешаванд ва нотаи сердца мемонад, и шамол дода шлейфаша чӣ кор мекунед мефаҳмед. Ва вақте ки шумо парфюм интихоб мекунед духтарон, бини аз се намуди, вот ман аз се та зиёд уже тамом обаяние ман чувствовать намекунад. Ва вақте ки боз духтаро клиентои шумо мепурсад ки ба ман духи парфюмерная вода тавсияте, мо ҳатман бояд худи вай каса аввал хостагӣ чиша фаҳмем, чунки обаяние ҳар як одам гуногун аст. В общем, духтаро, вақте ки чӣ гуфтам, аз се намуд зиёд парфюмерия уже ин бинии мо бӯи уже аллакай фарқ карда наметавонад. Мо метавонем ё ҳавои тоза баромада обновлять кунем худи ҳавои ваи бинимона, об нӯшем, ё ин ки бо аромати кофе ҳамаи ҳамин чиза взбивать карда, то есть взбивать мекунем ин ваи даруна и асари нав метавонем тестировать кунем. Хоб, ин буд тарзи как бы именно ёфтани аромати хунатон, чтобы бӯи асосие ки дар шумо потом мемонад, ин анам ноты сердце и шлейф аст. Бисёриё вақте ки аввалаша бӯи спирт мекунад, мегӯяду как бы маъқул намекунад, но камакак ждат карда уже вақте ки испаряться мешавад, тогда уже метавонед шумо парфюма интихоб кунед ё ин ки не.